ассалому алайкум бардони ғариб. ҳама каса як борга хуш омадед ба канали арзон тиҷӣ. дӯстони азизи ман, боз дар навори имрӯз мо якчанд намуди мошини арзонро барои шумо пешкаш менамоям. агар ба шумо чӣ намуди мошин лозим бошад, ҳатман дар комментария муроҷиат намоед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. бародари губори ва дар канали меҳмон ҳастанд. аз шумо эҳтиромна хоҳиш мекунам дар канали мо лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. баъд азиз бародарон ки хона ягон мошини фурӯшӣ доранд, ҳатман номраи ватсап мо дар рӯи экран мо дар роиш кардам, бародарон рекламаш мекунем. ассалому алайкум бародарон азиз, ҳама каса як борга хуш омадед ба канали арзон тиҷӣ. бародарон азиз, ман ҳастам мисли ҳар вақта автори ин канал Фирӯз. бародарон ба шумо чӣ намуди мошин лозим аст, ҳатман дар комментария муроҷиат намоед, барои шумо пешкаш менамем. бародарон бори аввал дар канали меҳмон ҳастанд, ҳатман бародарон лайк ва подписатсияро фаромӯш накунанд. бародарон ки хона ягон мошини фурӯши ҳатман номраи ватсап мо дар рӯи экран ҳастанд, мо дар роиш кардем, мо рекламаш мекунем. бародарон аз шумо чӣ хоҳиш дорам, эҳтиромна хоҳиш мекунам ки дар канали мо лайк ва подписатсияро фаромӯш накунем. азиз ҳамин кнопкаи сари хабучан бародарон тамом. мо имрӯз навори имрӯзамонро шурӯъ мекунем. бародарон азиз 9 та мошин барои шумо пешкаш менамоем. мошини навбатӣ бародарон азиз Chevrolet Epica мебошад. соли барориш 2007, объёми моториш 1.8, сӯзишвориш бензин плюс газ аст. коробка передача механика. ин мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад. айни ҳол қарор дар ноҳияи Данғара. нақша 32000 сом аст бародарон азиз. бо рубл мебошад 187000 рубл бошад. дарҷа соҳиби мошин қай карда бародарон, мошин ягон дард надорад, ҳама ҷо 100% мешини ҳай мекунӣ канселаш яхе бародарон. айноми канали арзон тиҷӣ гап бародарон азиз, бо муомила ҳам мекунад хатон. мошини навбатӣ бародарон азиз Daiwo Next мешад ки бародари мо дар комментария хоҳиш карданд Daiwo Next парто марҳамат Daiwo Next. соли барориш 2001, объёми моториш 1.5, сӯзишвориш бензин плюс газ аст. коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техника дорад. айни ҳол қарор дорад ноҳияи Конибодом. нақша 15000 сом аст бародарон азиз. бо рубл имзо бошад 91000 рубл бошад. марҳамат номраи соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат занг зад, дига маълумота яхшон гиред, дига маълумот дагин бародарон азиз. бародарон аз шумо эҳтиромна хоҳиш мекунам ки лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. мошини навбатӣ бародарон азиз Daiwo Lasset мебошад. соли барориш 2005, объёми моториш 1.6 аст. сӯзишвориш бензин плюс газ аст. коробка передача автомат аст. мошин дар ҳолати хуби техника дорад. айни ҳол қарор дар шаҳри Душанбе. нақша 25000 сом аст бародарон азиз. бо рубл имзо бошад 151000 рубл бошад. марҳамат номраи соҳибаш дар рӯи экран. занг зад, маълумот дигаш дар яхчон гиред бародарон азиз. бародарон азиз кадоми чӣ намуди мошин маъқул аст, ҳатман дар комментария муроҷиат намоед, барои шумо пешкаш менамоем. бародарон азиз чихе ки ба мо хоҳиш карданд ки Porter парто марҳамат грузовой Hyundai Porter. соли барориш 2009. бародарон азиз сӯзишвориш бензини холӣ аст. коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техника дорад. айни ҳол қарор дар шаҳри Душанбе. нақша 85000 сом аст бародарон азиз. бо рубл имзо шуд 501000 рубл мебошад. марҳамат номраи соҳибаш дар рӯи экран. мошини навбатии дӯстони азиз Toyota Corolla мебошад. соли барориш 2005, объёми моториш 1.6 аст. сӯзишвориш бензин плюс газ аст. коробка передача автомат аст бародарон азиз. мошин дар ҳолати хуби техника дорад. айни ҳол қарор дар шаҳри Бохтар. нақша 41000 сом аст бародарон азиз. бо рубл имрӯза бошад 249000 рубл мебошад бародарон азиз. марҳамат номраи соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат занг зад, маълумот дигашад яхчон пурсош бародарон азиз. дига маълумот дагин нестанд. мошини навбатӣ бародарон Opel Astra F мебошад дар кӯзи Хачибек. соли барориш
1990. объеми моторش 1.6 бардон азиз. сӯзишвориш бензин плюс газ ай. коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техника дорад. айни ҳол қарор нояи турсунзода. нархаш 20000 сомона бардон азиз. бо рубли имзо бошад 170000 рубли бошад. мошин навбати бардон азиз. ваз 2115 бошад. соли барораш 2004. объеми мотораш 1.7 бардон азиз. сӯзишвориш бензин плюс газ ай. коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техника дорад. айни ҳол қар нояи ҳисор. нархша 13000 сомон бардон азиз. бо рубли имзо бошад 76000 рубли бошад. марҳамат номерои соҳибаш дар рӯи. мошини навбати бардон азиз. опел астра мебошад дар кузови караван. соли барораш 1995. объеми мотораш 1.6. сӯзишвориш бензин плюс газ ай. коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техника дорад. айни ҳол қарор дар шаҳри душанбе. нархша 26000 сомон бардон азиз. бо рубли имзо бошад 153000 рубли бошад. марҳамат номерои соҳибаш дар рӯи экран бардон азиз. мошини навбати бардон азиз. ваз 2109 мебошад. соли барораш 2007 бардон азиз. объеми мотораш 1.6 бардон азиз. сӯзишвориш бензин плюс газ ай. коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техника дорад бардон азиз. айни ҳол қарор дар ноҳияи ёвон. нархша 8000 сомон бардон азиз. бо рубли имзо шуд 46000 рубли мешавад. мошини ахирон мо бардон азиз. мерседес бенз мебошад. соли барораш 1991. объеми мотораш 1.8. сӯзишвориш бензин плюс газ ай. коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техника дорад. айни ҳол қарор дар шаҳри хуҷанд. нархша 25000 сомон бардон азиз. бо рубли имзо бошад 146000 бошад. бардон азиз, аз шумо фақат эҳтирона хоҳиш дар канали мо лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. марҳамат номерои ватсаи мо дар рӯи экран. чизе хоҳиш доред мо пешкаш шумо мекунем бардон азиз.